пайвандони Усмон ва Саадулло Зариповҳо 2 сол боз дар Русия онҳоро ҷустуҷӯ доранд. Ин 2 нафарро кормандони полис боздошт карданд ва ба ҳамин бенишон шуданд. Карим Ҷониёров, якумии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия мегӯяд, як соли ахир шикоятҳое дастрас шуданд, ки пас аз даъват ба шӯъбаи полис муҳоҷирон ғайб мезананд. Ӯ мегӯяд пайвандонашон моҳҳо онҳоро ҷустуҷӯ мекунанд, вале бенатиҷа. ҳамкорамон Мумин Аҳмадӣ қабл аз оғози барнома бо Карим Ҷониёров суҳбат дошт ва нахост аз ӯ пурсид, ки бедаракшавии муҳоҷирон асосан дар кадом минтақаҳои Русия ба қайд гирифта шудааст. муҳоҷирони корӣ аслан дар шаҳри Москав ва вилояти Москав бедарак мешаванд. умуман дар Русия бисёриҳо бедарак мешаванд ва қисми зиёди онҳо аз тарафи мақомотҳои махсус боздошт мешаванд ва дар натиҷа хеш табур хеле дер дарак меёбанд ва вақте ки фавран ҳам дарак ёбанд, ба онҳо намемонанд, ки бо онҳо вохӯранд ва баъди чандеи мақомот мегӯяд, ки онҳоро сар доданд ва онҳо умуман маълумоте надоранд, ки онҳо дар куҷо мебошанд. Сипас ҳамкорамон аз Карим Ҷониёров пурсид, вақте наздикони муҳоҷирони нопадидшуда ба ӯ муроҷиат мекунанд, аз чӣ роҳе ба онҳо кӯмак мерасонад? мо бо тарзи расмӣ ба онҳо кӯмак мекунем. Вақтҳое мешавад, ки бо тарзҳои ғайрирасмӣ аз манбаъҳои худ дар бораи нафарон мепурсем ва чандин нафарон ҳам ёфтем, ки онҳо дар зиндонҳои Русия буданд ё ки дар худи Русия дар кадом шӯъбае боздошт мешуданд ва мутаассифона дар Русия ҳам вақтҳои охир гап хабар зиёд аст, ки хадамоти махсуси Русия ФСБ зиндонҳои махсус дорад ва дар он ҷо шаҳрвандоне, ки бо терроризм ва экстремизм муттаҳам мешаванд, боздошт мешаванд, вале дар ин бора ягон иттилооти муайяне нест. Карим Ҷониёров буд, ки ба суолҳои Мумин Аҳмадӣ посух дод.